барои ҳисобҳо дар кишвар рабт дорад. яъне ки пробка мешававу мисол сплошной полосара ё ки дар Россия хизмат карда бошанд дар инҷа ба назар мегиранд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. як ахбороти хуб ва даркориро ба маълумоти шумо мерасонам. битонед видеоро ба дигаронам равон кунед то ки огоҳ бошанд ва як дона лайк бумонед. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва хоҳед фаҳмидан ки дар номи шумо ягон штраф шидагӣ ҳаста ё ин ки не, дар ҳолати штраф шидан номи шумо дар чорни списка меғалтад. ҳамин чиза хоҳед аниқ кунед. агар номере ки мебурояд дар WhatsApp-аш бинависонед ва ҳамаша проверка карда барои шумо метиҳам. афзоиши маблағи ҷарима барои қоидавайронкунии роҳу нақлиёт барои кадом қонуншиканӣ чӣ қадар зиёд мешавад? вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтааст, аз аввали соли 2025 андозаи ҷаримаҳо барои вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳам барои ронандагон ва ҳам барои ширкатҳои нақлиётӣ зиёд шудааст. аз ҷумла ронандагоне ки борҳои хатарнок, калонҳаҷм ва вазнин мекашонанд, акнун ҷаримаҳои вазнин мепардозанд. ин баландшавии нархи ҷарима ба зиёд шудани нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар кишвар рабт дорад. дар соли 2025 як нишондиҳанда барои ҳисобҳо ба 75 сомон баробар шудагӣ аст. барои рондани мошин бо суръати баланд дар соли 2025 аз 75 сомонӣ то 225 сомонӣ ҷарима карда мешавад. барои рондани мошинҳое ки муҳлати муоинаи техникии давлатиаш гузаштааст 225 сомон ҷарима карда мешавад. барои надоштани суғуртаи ҳатмии мошинҳо 75 сомон ҷарима карда мешавад. барои роҳхат ва иҷозат додан ба ронандагони маст ё шахсоне ки ҳуқуқи рондани мошинро надоранд дар соли 2025 22500 сомон ҷарима карда мешавад. барои итоат накардан ба чароғаки роҳнамо аз 225 сомон то 375 сомон ҷарима карда мешавад. барои беиҷозат рондани мошинҳои боркаш ки ба интиқоли одамон машғуланд, инчунин рондани мошинҳое ки барои интиқоли мусофирон пешбинӣ нашуданд дар соли 2025 аз 150 сомон то 225 сомон ҷарима карда мешавад. барои баромадан ба хати муқобили ҳаракати мошинҳо ҳангоми тамбашавӣ, яъне ки пробка мешававу мисол сплошной полосара зер карда против ҳай мекунанд дар соли 2025 аз 375 сомон то 525 сомон ҷарима карда мешавад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд болоравии нархи ҷаримаҳое ки нисбати ронандагон ва рондани мошинҳо тааллуқ дошт дар соли 2025 чӣ қадар боло рафтагиай, ҳамаша сода карда ба маълумоти шумо расондем. ба дигарорам равон кунед то ки ҳама огоҳ бошад. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирем ва одамои боваринок надошта бошен. агар ман одамои боваринока барои шуморо мегум, рақамошон мебуроянд, занг занед, муроҷиат кунед. Абдуғаниева нависонда: салом, ман патент дорам. 10 рӯз пас Россия рафта метавонам ё ин ки не? вақте аз Россия биромадан ягон нарушение надошта бошен, ҳама коротон 100% ки буд, бале метавонем бозпас карда равем. як нафари дигар нависонда: агар патент бошад бемалол рафта мебиёем, агар гости гуфта дароӣ 1 сол мумкин нест? не, вақте ки шумо гости гуфта медароем ба Федератсияи Русия, тибқи қонун 3 моҳ ҳуқуқ дорем ки дар ҳамуҷо бестем. баъди 3 моҳ бояд ки бароем. Раҷабов нависонда: салом акаи Сорбон, дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ дар Россия ба ҳисоб мегиранд ё не? илтимос ҷавоб диҳед. агар душаҳрвандӣ бошем, бале, ё ки дар Россия хизмат карда бошем, дар инҷа ба назар мегиранд, ё дар ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карда бошем, дар Федератсияи Русиярам ба назар мегиранд. Рустамов Хуршед нависонда: ассалому алайкум ака, номи ма дар списка биромада, ба як паспорт дорам, метавонам рафта? бале, метавонем ки бароем пеш аз муҳлат ва аз сари нав Россия ки рафтем, документотонро қонунӣ мекунем, кору фаъолият мекунем. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳами депортатсия кардагиам, штрафша наспорида Тоҷикистон омадем, ҳамура қоғази штрафша рӯи кунам Москва супурам,
мешавад ма илтимос ҷавоб диҳед. бале мешавад be шумо, яъне ки бо тариқи ҳамун банкоматҳо мезананд ӯ кодро, ҳамун кода зада ҷаримаро пардохт мекунанд. пардохт кардан ин ба манфиати худтон бародар. ҷумаев нависонда: ассалому алайкум бародар, як савол дорам. 2014 ному фамилия алиш кардагим. то ҳозира рафта мебиём, патенткнида гаштам. мара границада мегардонанд ё не? пешакӣ раҳмат. дар соли 2024 тағйиротҳо ва иловаҳои нав шуд ки дар вақти Россия дар омадан ҳаму таможнида чӣ ба граница чӣ ба аэропорт отпечатки месупорен ва сурат мегирен. агар ки пештара дар ниятон боша мисол барояд метавонанд ки шуморо бигардонанд обратно. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман дар спецприёми Питер як моҳ шиштум. аймо чӣ хел мешавад баъди соли нав? дар спецприём ки агар шумо мондагӣ бошед шуморо депортатсия кардагианд, яъне авф ки шавад, дар авф ки дохил шидед баъд имкон аст ки запретон кушода шавад. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум, чӣ хелен, созен, хубен, хонагиҳо ҳама хубай? саволи мара ҷавоб мегуфтем. авфи муҳоҷирон ай зона мешида боша ё не? илтимос ҳамира ҷавоб диҳед. меган президенти Москва имзо карда барои авф. чӣ хел авф бошад? президенти Федератсияи Русия қонуни авф қабул кардагӣ нестанд, оли ва ягон чӣ тасдиқ шидагӣ нест, чӣ дар бораи маҳбусон ё чӣ дар бораи нафарҳое ки запрет шидагианд. як нафари дигар нависонда ки салом Сорбон, ман патент дорам, Тоҷикистон равам, пас аз 1 ё ки 2 моҳ даромада метавонам Россияда. қонунӣ агар ҳозир бошен, ҳуҷҷатҳо 100% боша, бале, мисол имконият зиёдтаре ки шумо бирен боз. Олимов нависонда: салом Сорбон, хеле маълумотҳои муфидро дастрас мехӯрӣ. аллоҳ нигаҳбонот бошад. зиндаву сарбаланд бошем. мо ба хотири шумо кӯшиш мекунем. Салоҳиддин нависонда: ассалому алайкум ака Созем, хизмати ҳарбӣ ягон навигарӣ ҳаст? шукронаи худованд Созем хубем бародари азиз. дар бораи хизмати ҳарбӣ информатсияи нав ҳозира шуда нест. бародарони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволо бошад дар комментария бинависонем, худованд хоста бошад бо дар барномаи дигар ҷавоб мегардонем. зиндаву сарбаланд бошем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.